салом дӯстон, шумо ин бозингарро мешиносед? бале, ин Алишер Шукуров аст, бозингари дастаи Динамо Тифлиси Гурҷистон ва бозингари дастаи мунтахаби Тоҷикистон ки дар ҷоми Осиё дурахшиши бисёр ҳам хуб дошт. Акнун ӯ ҳамчун бозингари иҷора ба дастаи Вахши шаҳри Бохтар пайваст. Алишер яке аз бозингарони фаъоли дастаи мунтахаби Тоҷикистон мебошад ва умед мекунем ки дар дастаи Вахш ӯ дурахшиши хубе хоҳад дошт. Алишер Шукуров дар як суҳбати тахассусӣ ба саволҳо оид ба зиндагӣ ва касбу кораш ҷавобҳои мушаххасу ҷолиб додааст ки онро мо ба шумо пешниҳод менамоем. Марҳамат бубинед ва фикратонро дар охир дар комментарияи видео нависед. Ман футболбози клуби Вахш Алишер Шукуров имрӯз ба саволҳои шумо посух медиҳам. Берун аз футбол бисёртар акаи Собирҷон Холматов кати бисёртар суҳбат мекунам. Мақсади дӯст доштам дар майдон центральный полузащитник ё атакующий. Дар зиндагӣ оила аъзоамон ҳамаш фашти аком бисёртар. Очам отам и хонагиёмон и акаи Собир. Якум Криштиану Роналдо, дуюм Златан Ибрагимович, сеюм Модрич. Хӯроки дӯст доштам ош тоҷикӣ. Суруд гӯш намекунам. орзу надорам ки ягон автомобили хеле чӣ бошад. орзуе ки мехоҳам амал кунам лиги чемпионов бозӣ кунам. гӯштин зудо спортшкола шуда. ҷа бисёртар чӣ мекардем, гишна мемондем, саҳар мехестем, 3 вақт тренировка буд. барои ҳамн бисёртар дар хотирмон монда ки ҳамн правилни чизе правилни гап задагӣ боша. аммо шабакаи иҷтимоӣ бисёр ютуб кати инстаграмда мешинем. аммо охирон вақтҳо дер занг мезанам, барои ҳам кам ҷанг мекунам бо нагиё очам отам. насиҳати хуб бисёр одамо додак. яй хонагиё бо акаи Абдулло мега Абдулло Ҷураев, акаи Собир бо ҳама семямо Англияра. дар ҳаёт ҳама чиз ози таплан рафтестаю. аммо охирон вақтҳо бисёр шаво берунда мегаштам. амро партом тамом дигар ҳамаш таплана фака. лаҳзаи хотирмон дар 2 соли охир аммо ҷоми Осиё шид, дар Қатар шид 2023. дар бозии аввалин баъди бозӣ занг мезанам, акаи хидм мешава Абдулло Шукуров буд, баъд акаи Собир ба хонагиё занг мезанам. додарам нав футбола сар кард. нами сол сар кардаги дар дубли Вахш Пурвантапа бозӣ мекуна, дар Вахш Бохтар. бисёртар худашро бовар куна, худоро бовар куна, фақат тренировкаша бисёртар куна, бештар куна. рақами дӯст доштаи ман дар футбол 8-14-28. ҳамдастагонамон дар команда Алишер мега дар Грузия будем, уҷа Алиёш мегуфтам.